Салом алейкум бародаро, хеле созен ҳамакаса тенҷа. Ана имрӯз навори навбати мо тарзи ҷудо кардани сорто. Мақсад одамо мепурсанд, клиентҳо бисёрушо мепурсанд хеле ҳами чора ниҳолора ҷудо кунем. Мақсад ози мо худмо шумода ҷудо кардан нишон метаем. Так, як сар мекунем, ай дасти рост. Ана ин ниҳоли футе мебошад. Дидем футе мақсад чӣ дорад? Яркия. Вақте ки худтон рангашта аҳамият метиҳед, ярки кабуди кабуд. Мақсад бу шаклшам хеле ду тарафта бу шох дорад. Мақсад ду тараф бу шох дорад. Хеле чия ранги сешохае да мақсад. Баъд яркия. Мақсад баргаш камтар хеле чӣ дорад? Блестящий свет дорад. Дальше дуюмша нигоҳ мекунем, ана иш шантонга. Шантонга дидеста бошад чия? Мақсад хеле чene яркий надора, мақсад кабутаю рангаш, так хеле чия? Шохош чия? Хеле якта шох дора, дарозтарай. Худтон дидеста бошад уже фарқ дора. ин шантонга. Ба ин камтар чия? Зарда кам дора, хеле зардирам дора. Так амино шантон мебошад. Ана иш эмякай. Эмякам хеле чош баргаш ускияй, мақсад яхшохаю, баъд ғафс мешавад. Чош баргаш камтар ғафс сай чӣ бугум? Тиниб нестай, мақсад ғафсай. Ана мехеб метонед ҷудо када. Мақсад худтонам мақсад чӣ дошта бошед, ниҳол дошта бошед ё ки кӯча дошта бошед, ана мехеб метонед ҷудо када бигиред. Ҳамида нигоҳ када. Ана иш футе якумангеш. Ана иш шантонгай. Иш боша эмякай. Бо насиб 9501 оли тайёр нашуда, насибкуна 9501 шам як бор навор мекунем, 4таша мемонем, я сёмка мекунем, мегим ки аминиш футе эмяк шантон гуфта. Касе ки меҳмонай обязательно подписаться кунен, ба лайк биҷиклем. Так, саломат бошед, сарбаланд бошед.